ассалому алайкум дӯстони азиз подписчикони муҳтарам, ҳама каса созен хубен. хушомадед ба ютуб канали мо. бодро дар навори имрӯза якчанд намуди хонаҳои фурӯшиа барашон пешниҳод мекунем ки хонаҳои арзон ва аз шаҳри душанбе шаҳри Кӯлоб, яъне ки аз ҳар минтақаи Тоҷикистон мебошад. дӯстони азиз, касоне ки замин ё ин ки ягон хона доштагӣ бошед, ягон квартира бо реклама кардан, марҳамат дар ватсайи мо 911 32 43 44 роҳӣ кунед. иншоалло ки хонаҳои шуморо ва заминҳои шуморо реклама карда фурӯхта медиҳем. хоҳиш дӯстон, ҳатман подписатсия фаромӯш накунед, лайкҳоро бизанед ва ҳаматон тамошои бофароғат. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акай Парвиз ки тӯли 6 мошини яка реклама кардем. бо роҳиятон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад бардора. ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд ва Панҷакет Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад дӯстони азиз. Ширкат бовар мекунад, иншоалло ки ягон камбудӣ нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. салому алайкум ака. акаҷон, яъне ки ҳамин бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чихелай? ҳамин я ҳафта ҷамъ мекунем, раҳкӣ мекунад. ҳар ҳафта яъне ки шумо бор доред барои рафтан? ҳар ҳафта аста. Саломат бошед. бошед. Рӯзи якшанбе. Саломат бошед. дӯстони азиз, ина марҳамат дар метро Катени қарор дорем. Ана адреси метро Катени, номерои WhatsApp акамон мондагия касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародари аҳлистон тинҷи хубе, саломати хубе, иншоалло ҳама каса. хоб, ина мошини Mazda сарҳад омодагия, иншоалло мо ина омадем ба сарҳада. ба шакоз ягон шу механд, худо хоҳад. бо далши раҳкӣ мекунем. Умар, чанд хара гузаштан бачо? аз ин ки 16 соат. ягон кас нагашт, депор мепор нестай. дӯстони азиз, якумин хонаи фурӯшиамон дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар тарафҳои Ленинский район, яъне ки Истиқлол 5 бардоро. 4 дар хона мебошад, 4 сотиқ замин, кухни, баняи дарунӣ дорад. нархи хонара 380,000 сомон мега, ремонтҳои хуб. марҳамат касоне ки дӯстони азиз аз шаҳри Душанбе хонахар бошед, гуфтагӯя ки нашоди обусфед ҳеҷ мушкилӣ надорад. документҳои ҷамъ 100%, 4 тарафи хона маҳкам кардагия бо семблок. рақамҳои соҳиби хона 905 03 370 метавонед дар тамос шавед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳаст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино, пушти бозори Балх гуфтагия бардоро. дар хона мебошад, масоҳати заминаш 3 сотиқай. дӯстони азиз, нархи хонара 348,000 сомонӣ мега. марҳамат рақамҳои соҳиби хона 004 33 25 31 метавонед дар тамос шавед. ва дӯстон, ҳатман дар канали мо подписатсия шудан ва лайк кундан фаромӯш накунед. иншоалло ки наворҳои оянда боз хонаҳои арзона реклама карда барашон пешниҳод мекунем. раҳмат барои дастгири беҳтаринтон. дӯстони азиз, сеюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳаст, қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадон, яъне ки пушти МЧС гуфтагия, яъне ки пеши молбозор бардоро. 7 дар хона мебошад, масоҳати заминаш 6 сотиқ замина. дӯстони азиз, нархи хонара 280,000 сомон мега. марҳамат нашоди обусфедж гуфтагия ки мушкилӣ надорад, яъне ки обуш аз качалка мебошад бардоро. хона дӯстони азиз бо хишти лои бардоштагия. марҳамат рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран мондагия. касоне ки аз ноҳияи Ҳамадонӣ хонахар бошед, метавонед занг бизанед.
дӯстони азиз, чорумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ, яъне ки дар тарафҳои Кӯйбеш 3 дар хона мебошад. Масоҳати заминаш 4 сотиқ заминай. хоб 4 тарафи хона бо семинблок маҳкам кардаги дарвоза часпондагӣ ҳастад. нархи хонара 370 000 сомон мега. боз гуфтага ки муомилаи хубам дорад. об ва сведам дорад. дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона 935 11 67 91 марҳамат метавонед дар тамос шавед. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо ҳатман лайкора бизанед ва дар канали мо подписатсия кунед. ва дӯстони азиз, панҷумин хонаи фурӯшимон дар навор имрӯза хонаи фурӯшӣ ҳастад. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Гулбоғ гуфтага бардоро. хона хулоса бо семинблок бардоштагӣ ҳастад. 4 тарафи хона маҳкам кардагӣ, 5 сотиқ заминай, 3 дар хонаи. дӯстони азиз, нархи хонара 145 000 сомон мега. марҳамат, рақамҳои соҳиби хона 985 68 58 48 қади метавонед дар тамос шавед. ва дӯстон, агар шумо чунин хонаҳо дошта бошед, мехоҳед ки реклама карда фурӯш наша, марҳамат, дар ватсайи мо роҳӣ кунед, иншоалло ки реклама мекунем. ва 911 32 43 40 қади роҳӣ кунед, реклама карда хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. ва дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, тарафҳои Лангари Поён гуфтаги бардоро. 6 дар хонаҳай гуфтагиай ва масоҳати заминаш 5 сотиқ заминай. дӯстони азиз, нархи хонара 240 000 сомон мега. Падвал ҳам дорад гуфтагиай. нашоди обу сфедаш ҳичи маълумот додагӣ нестад. касоне ки аз шаҳри Ҳисор хонахар бошед, марҳамат, рақамҳои соҳиби хона 907 59 59 46 метавонед дар тамос шавед ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, мегузарем ба ҳафтумин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Данғара, яъне ки ҷамоати деҳоди Исмат Шариф, яъне ки деҳаи Шаҳбур гуфтаги бардоро. 3 дар хонаҳай, масоҳати заминаш 6 сотиқ заминай, гуфтагие ки дар наздикиаш обам дорад. нархи хонара 160 000 сомон мега. рақамҳои соҳиби хона дару экран мондагӣ. марҳамат, касоне ки аз ноҳияи Данғара хонахар бошед, 160 боз муомилаи хубам дорад. рақаму барои тамос 989 80 46 қади метавонед дар тамос шавед. дӯстони азиз, ҳаштумин хонаи фурӯшиамон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, тарафҳои, яъне ки пушти 7 ахтар бардоро. 4 дар хона мебошад ва 2 сотиқ заминай. нархи хонара 355 000 сомон мека. ина бардоро. касоне ки дар комментария менависен, акаи Насимдиҷа, илтимос аз тарафҳои ноҳияи Фирдавсӣ, яъне ки аз Душанбе, хонаи заминӣ ба навор бигӣ, бо нархи арзон бошад. 4 дар хона, масоҳати заминаш 2 сотиқ. дӯстони азиз, пушти 7 ахтар. дар номерҳои 52 52 ватсап ва номери дастӣ дора. марҳамат, тариқи номерҳои ватсапшон муроҷиат намоед. ва дӯстони азиз, ноҳумин эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи 5 деҳаи, яъне ки Мирзаянс гуфтаги. дӯстони азиз, 3 дар хона мебошад. масоҳати заминаш 11 сотиқай. хонара хадисен коробка мебошад, шикатур кардагӣ ҳастай. ана нархаш 95 000 сомонӣ, бо савдои хуб ҳам дорад. рақамҳо барои тамос 915 13 29 29. марҳамат, дар тамос шавед. дӯстони азиз, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. худованди меҳрубон нигаҳбон бошад. хайр, то видеои оянда.